Ассалому алайкум, дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, ҳама каса созени хубен. Ирӯз 3 сентябри соли 2023 якчанд та мошинои беҳтарин беҳтарин обзор шагай баҳри шумо. Фақат тамошо кунен, маъқул шавад, дар ҳамн соҳибаш занг занин, рафта харидорӣ кунед, марди азиз. Рӯи хотири меҳнатое ки мо мекунем, лайкҳоро монен, ба канал подписаться кунен, подписаться, баъд ҳамн зангулачаро зер кунен. Вақте ки мо навор кардем, шумода хабар меравад, ки мо навори нав кардем, бачаи азиз. Хонаву замини, квартира, техника, аппаратҳо боша, агар дар ҳамин ватсапе ки дар рӯи экран дидастен, дар онҷа равон шинен, иншоалло рекламаш мекунем, шумода фурӯхта метавем, бачаи азиз. Дар навори имрӯза нигоҳ кунем, бачаҳо, чӣ хел мошино мондагием: Opel Astra G, Astra H, Vectra A, Astra F, Vaz Priora, Volkswagen, Nissan, Daewoo Nexi, Leganzer, хоб, Lacetti ва дигар дигар мошинои беҳтарин барои шумо. Тамошо кунед, маъқултон мешавад. Дар комментария нависем, ба шумо аз кадом маркаи ҳамин мошино зиёдтар лозима. Мо аз рӯи комментария фақат мошин пешниҳод мекунем барои шумо. Нависем, кадом мошин лозима, мо ҳамонро ба навор мегирем, барои шумо пешниҳод мекунем. Ҳама каса тамошо кунед, эълона сар мекунем, бачаи азиз. Якум мошини фурӯшии ирӯза, бародари азиз, қабул кардем Volkswagen. Volkswagen, солаш 2009, рангаш сафед, ҳолаташ хуб, ҳамин хел состояние ки дар расм дидесен шумо. Дар Хуҷанд бо нархи 59 ҳазор сомонӣ, сӯзишвориш бошад дизелай, дар кузови минивэн, краскаш дестен, чорбалони 80%, сиденьяш тозаи хушрӯай, дарунаш кушодай, нигоҳ кунед, ранги лимузина, бача азиз. Ҳамин хел состояние фурӯхта мешавад бо нархи 59 ҳазор сомонӣ. Коробкаш автоматикай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Боз ягон сум муомила мекунем. Касе ки мехара, занг зана, намехаридаги илтимос кардан, ки беҳуда занг назанен. Мошин ҳолаташ хубай, вариантҳои алишӣ надорад. Срочно сум дар кора, мефурӯшем. Хай, бародари азиз, ҳамин бародарда срочно сум дар кора. Касе ки мехара, дар рақамое ки дар рӯи экран, занг занед, рафта харидорӣ кунем, бародари азиз. Дуюм эълони ирӯзаи мо, дӯстони азиз, Opel Astra F, солаш 1997, дар Душанбе бо нархи 38 500 сомонӣ фурӯхта мешавад. Сӯзишвориш бензини газ, дар кузови хэтчбек, объём мотораш 1,6 литр, коробкаш механика. Opel Astra F, солаш 1996, моҳи декабри соли 97 дохил мешавад. Мошинча пачкаи вагонай мега, чашкош ҳардушам пачка, люк дора. Илтимос, ғам натен, беҳуда занг назанем. Полный навай, ҳама тарафа, аккумулятораш нав, пачка, кузов нозадай, тозаакай, Bluetooth, USB, флеш, гидравлика. Хоб, бо чӣ қайд кардан, ходовойш пачка. Маълумоти бештар метавонед тавассути телефон занг занед, бигирем, бача азиз. Хулоса, мо дар ҳамин хел равон кардан бо ҳамин хел маълумотҳо, ҳамин хел нархнома дар Душанбе бо нархи 38 500 сомонӣ. Занг занед, худтон харидорӣ кунед, бача азиз. Мошини фурӯшии сеюм дар мегзарем, бачаҳо. Opel Vectra A, солаш 1992, дар ноҳияи Ҳамадонӣ, Московский, Мирсаид Али Ҳамадонӣ, 14 800 сомонӣ нархаш. Сӯзишҳои танҳо гази холӣ, бензин занагӣ нестем, гуфтанд. Балонош дар ҳолати корияй, мотораш созай, хоб, аккумулятораш хубай, даруни мошин тозай, гуфта мода қайд карданд. Дар кузови седан, объём мотораш 1,6 литр, коробкаш механика. Хоб, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Амортизатораш нав кагай, масла нав алишидагай. Хоб, чашку варид надора. Мошин солаш 1995 кардагай, документ дора, документ дора. Боз савдо мешавад. Сабаби фурӯхтан ғарибӣ мерем, мақсад ки ҳамин хел сабаб қатъи мошина мефурӯшанд. Чорум мошини фурӯшӣ Opel Astra H, солаш 2006, дар Хуҷанд бо нархи 53 ҳазор сомонӣ. Сӯзишвориш газ, бензин, дар кузови универсальный, объём мотораш 1,6 литр, коробкаш боша механика. Хоб, газаш евро 4, ҳуҷҷат солона, мотор, коробка, ходовой зурай, ҳолаташ хубай, мега, срочно сум дар кора, мефурӯшем. Хай, инами дарунша дидестем, бачаҳо, сиденьяша чӣ хел ҳолат дай, берунша, моторша, хоб, аккумуляторша нишон додагӣ нестам, бачаҳо. Краскаша дидестем, дар кадом ҳолатай. Хай, мошина мешава, ман фикр мекунам. Худтон метавонен занг зада маълумоти муфассала аз соҳиби ҳами Opel Astra-ш гирен. Мошини фурӯшии панҷум Opel Astra G солаш 1999 дар шаҳри нав бо нархи 65 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Рақамош барои тамос мемонем. Сучорш бензин газ дар кузови хэтчбек, объём мотори 1.6 литр, коробкаш механика. Салом алейкум, мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, гуфтанд. Камбудӣ надорад, савдо мешавад. Мотори 1.6 простой. Мошин 319 000 километр гаштагиай, такси задагӣ нестай. Бачаҳое ки морад аз тиктоки инстаграм тамошо мекунед, ҳамин наворҳоро десен, ҳаминҳоро мо пурраша 16-17 дона мошинай дар ютуб канал мондагием. Дар он тамошо кунед, беҳтарин мошиноай. Агар шумо хона ва замини технико боша, дар рақами 931 07 99 97 WhatsApp дорем, равонаш кунед, иншоалло рекламаш кардан метем, бачаи азиз. Мақсади аслии мо ёрдам ба шумо, наворое ки равон мекунем, рекламаш мекунем, бачаҳое ки мошинхар ҳастанд, ёрдамшон мекунем. Мегзарем ба шашум эълони ирӯза, дӯстони азиз. BMW 3 қабул кардем, ки дар соли 2007 дар Душанбе бо нархи 77 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Боз муомила ҳам дорад. Сӯзишвориш бензини холӣ дар кузов седан, объём мотораш 2 литр, коробка передача автоматика. Мошин зури бадай, қайд кардан задагӣ, пусидагӣ, варид кардагӣ надорад. Касе бовар намекунад, ай пеш омада бибина, мошина боз савдо мекунем. Салонаш кожа ай. Хоб, хулоса мошин мултирул, ходовоиш зурай, балонош 100%. Хоб, чӣ қайд кардам ҷабо? Иншоаллоҳ касе ки мехара пушаймон намешава, мошин бо камтар арзон ҳам мешава. Марамат кунед, худтон занг занед дар ҳамин рақамҳо, намехаридагиҳо нороҳатшон накунед бачаҳоро. Мегзарем ба ҳафтум мошини ирӯза. Daewoo Nexi солаш 1995 қабул кардем. Касоне ки хоҳиш карда буданд Nexi-ро бисёртар ба навор гирем, дар Хуҷанд бо нархи 22 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Сӯзишвориш бензини газ дар кузови седан, объём мотораш 1.6 литр, коробка передачи механика. Срочно фурӯхта мешавад. Автомобил Daewoo Nexi. Мотораш 100%, кузоваш 100%, ходовой 100%, техосмотраш як сола пока ҳастай. Ҳаматарафа мошина гуфтанд ки ягон камбудӣ надорад. 22 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Боз муомила мекунем, рақамаша барои тамос барои шумо мондем дар рӯи экран. Хоб, дарони мошина гуфтанд тозаи хушрӯай, моторашам навай, 4 баллони 80%. Хай, мошина мақамаша худтон занг зада бопурсем, бо маълумотҳои дигаша бигирем. Мошини фурӯшии ҳаштум ВАЗ Приора, ки дар ҳамо комментария ҳар рӯз бачаҳо хоҳиш мекунанд ки монем, мо ҳам мондестем барои шумо бачаҳо. Солаш 2009 дар Матча бо нархи 35 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Сӯзишвориш бензини газ дар кузови седан, объём мотораш 1.6 литр, коробка передачи боша механикай. Ҳолати мошина мода қайд кардан хубай, тозаакай. Мошин тозаҳай. Салонаш 2017 кардагай. Мақсад дохилша иваз кардаган сиденьёша. Хоб, кондитсионераш дар ҳолати хубай. Магнитофон, колонкаҳои Sony оригинал задагиай. Тонировка то моҳи январа пока ҳастай. Рақамош 4444, подарка касе ки мехарад. Успеть кунем бародаро, ҳаму ВАЗ Приораро бигирен барои шумо. Мошини фурӯшии навбатии ирӯза Mercedes Benz C-Class солаш 1999 дар Душанбе бо нархи 66 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Сӯзишвориш бензини газ дар кузови седан, мотораш 1.8 литр, коробка механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Кузоваш 100%, чашкаҳои пешу қафо варид надорад. Кондитсионераш дора, кор мекунад, люк дорад. Хоб, ҳама ҷош кор мекунад, баллонош нав, гази Евро 4. Бензинаш 100% кор мекунад. Марҳамат бардора, касе ки мехаред мега, бо ягон сум муомила мекунем. Дар насиби касе боша агар ҳамда мефурӯшемаш. Хай, худтон занг зад бо маълумоташа гирем. Тойотаи фурӯшӣ дӯстони азиз, Toyota Camry солаш 2013 дар Душанбе бо нархи 135 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Сӯзишвориш бензини холӣ дар кузови седан, объём мотораш 2.5 литр, коробкаи Мошин автоматикай, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, состояние мошин хуб ай. Касе мехара бо ягон сум муомила мекунем, ҳамхел состояние мепӯша мошина. Хоб, бардорае ки моро тамошо кардасен, ҳама каса худосоз бошен. Ҳамо лайкҳое ки дар поён дидесен дар тарафи дасти чап, ай ҳамаи шумо хоҳиш, ҳамо лайкҳоро монен, моро дастгирӣ кунен. Касоне ки подписаться карда нестен, касоне ки моро нав тамошо дорен, подписаться кунен, зангулачаҳоро зер кунен, зеро ки мо навор кардем, шумода хабар меравад ки навори нав дар ютуб канал партофтем. Мо наворро дар сета чорта канал ютубу тиктоки инстаграм мемонем. Роиш кунен маълумотҳои мошинотона, қатъи суратош иншоалло рекламаш мекунем. Лайкотона ҳатман фаромӯш накунем. Мошини фурӯшии навбатӣ Nissan Maxima солаш 1998 дар Душанбе бо нархи 25 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Сӯзишвориш бензини газ, дар кузови седан, объём мотораш 2.0, коробка передач автоматика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Газ, бензин, ҳуҷҷати солона. Хоб, тонировкаш тамом шудагиай. Савдо дар назди мошин. Касе ки мехара, ҳамин хел маълумотҳоша мо доданд. 25 000 сомонаро бигирен, бигирен, барен ҳамроҳи мисол дар ҳамо рақамҳои соҳиби мошин занг занен, ҳамроҳш суҳбат кунен, рафта мошина бигирен. Аз мо як реклама баҳри шумо буд, мондем бародари азиз. Ҳолати Ниссана мисол таъриф кардан, касе ки мехарад, марҳамат кунен, успеть кунен, бигирен. Мошини навбатӣ дига Шевроле Ласети солаш 2007 дар Ёвон бо нархи 42 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Сӯзишвориш бензини холӣ. Дар кузови седан, объём мотораш 1,6 литр, коробка передач боша. Механика, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Полный комплект, ҳамаш қонуну қоидаш кардагием. Касе ки мехарад, бо ягон сум муомила мекунем, мега бача азиз. Хоб, дӯстони азиз, ба ҳамин эълони мо ба охир мерасад. Дар рӯи экрани худтон дидестен мошини нав, ҳамо гирда карда баромагиай. Ҳамуҷа дароен, беҳтарин мошина, бародари азиз, боз ҳаму канали навай. Ҳамуҷа дароен, подписаться кунен, подписаться беҳтарин кор мешавад. Аз ҳаматон розием. Худованд ҳамаи шуморо дар ҳифз замониш нигаҳ дора. То видеои баъдина моро фаромӯш накунед, наворои моро дастгирӣ кунед.